Шарофиддин, шинед. Дӯстони азиз, салом алейкум. Имрӯз 26 декабри соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб, дар назди ниҳолҳои токи ангур, инчунин дигар ниҳолҳое, ки дар пуштатон мебинед, ниҳолҳои себу ноку шафтолую анору хурмою бодому туту дигар чормағз. Ин ниҳолҳои токи ангур мебошад. Ангурҳо шаш ҳафт намуд. Ва ана ҳозир имрӯз ман ангурамро ба шумо нишон медиҳам. Ин ангур ангури Аватар мебошад. Мана ниҳолҳояш ва ба зебии ангурро бинед. Дидед, ин ангур ҳозир дар бозор бошад, набошад, намедонам ман, бошад ам қимати калон будагист. Мана ин ангур, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, дона надорад. Дар меҳмонии ман акаи Шарофиддин омадагӣ аз шаҳри Ваҳдат. Мехоҳам чанд дона чормағз барем? 400-500 ниҳол ҳозир барем. 500 та чормағзи, ниҳоли чормағз мебаранд. Инчунин чормағзи чанд лир заказ карда истоданд. Ва инчунин ангур гуфтан, ангурро нишон додем. Мана ба шумо нишон медиҳем ниҳоли ҳамин ангур 50 сом. Кадоме гирад, бо савдо мекунем, бисёр гирад. Ҳай, ангурро бинед. Ин бедона кишмиш Аватар то ҳозир истодагӣ, сараш дар накардааст. Ба ҳазур, дуюм намуд ангури мо, ниҳолҳояш. Ин ангурро бинед. Ин ангур ангури Маникюр Фингер. Дидед, ҳозир ман телефонро гирифта, бо худам нақсар навор карда ба шумо нишон медиҳам, гап мезанам. Акай Шарофиддин, ҳамин чашидед, ягон мазза дорад? Бисёр аҷоиб. Аҷоиб. Айн чашед кардед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин ширинтар будаги. Ин ширинтар будаги. Дар ҳақиқат ин ширинтар будааст. Нарх ме ангури нақд. Ҳамдиёрони азиз, мана ниҳолҳояш бисёр аст. Ниҳол то ҳамҷоя ниҳоли ангур аст. Ана ман ҳозир навор карда ба шумо нишон медиҳам. Ост, ост. Она, ҳамдиёрони азиз, ангури Аватар ниҳолаш ҳаст. Ҳозир дар пеши шумо кушодам. Мана ин ниҳолҳояш, яксола ниҳол, сесолагиша мебандад. Инаш ангури Маникюр Фингер. Наметавонам, дар бозор 25-30 сомон бошад, 40 сомон бошад. Ин ниҳолҳояшон ҳамаш то ҳамҷа ниҳол. Кадоме агар бо яклух гирифтанӣ бошад, савдо мекунем. Ҳамдиёрони азиз, аки Шарофиддин, хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва боғ. Ачаком, хуш омадед. Ангур маъқул шуд ми, ака? Бисёр аҷоиб. Ниҳоли токро мегиред, меҳозӣ? Иншалло ки. Харидорӣ мекунед. Ман ин тут мебошад, тут мебошад ва ёш ҳамаш дигар ангурҳо, себу шафтолую ноку бодом, ҳама чӣ. Ҳамдиёрони азиз, марҳамат, омада харидорӣ кунед. Деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, ба рақами 988 30 59 99, 988 30 59, чӣ дар Ватсап, чӣ дар телефонаш занг занед, омада харидорӣ кунед. Вақти ниҳолшинонӣ аст. Мана ангури Аватар, ин калониро бинед. Нахо ангури бедона ҳам хел шавад, гӯед. Ина бинед, чилики ман бори ғафз дарозиша бинед. Якта чилики ман бори мебурад дарозиш. Ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи Худо бошед. Дер накунед, ки ниҳолҳо тамом шуда истодааст. Худо нигаҳбони шумо бошад. Деҳаи Чорбоғ, аз шаҳри Душанбе ки омадед, аз бозори Кушониён 2 километр дигар мегузаред. Аз семензавод омадед, аз тарафи семензавод 2 километр мегузаред, купру қати болои Чорбоғ мебуроед. Ҳамагӣ аз лаби дарёи Варзоб 600 метр боло мебуроед. Дар паноҳи Худо бошед.